вафодортарин одамҳоро дидам, ки хиёнат карданд. содиқтарин афродро дидам, ки дурӯғ гуфтанд. меҳрубонтарин одамонро дидам, ки дил шикастанд. боҳуштарин афродро дидам, ки фиреб хӯрданд. қавитаринҳоро дидам, ки кам оварданду афсурда шуданд. ва аз ҳамаи инҳо ёд гирифтам, ки ҳеҷ хубу баде мутлақ дар дунё вуҷуд надорад. ҳама мумкин аст иштибоҳ кунанд, ҳатто худи ман. пас чӣ қадар хуб аст, ки бахшидани худам ва дигаронро ёд бигирем. пас ту ҳам бубахш.